салом алейкум бародарои азиз. ин суруди оча бари ҳамаи шумо аз номи Сафарбекҷон, каси модарша дӯст медорад, подписатсия куна, лайка биҷиқа. як рӯз дар хона будам, дидам телефона, занг омадае меган биё ба хона. рафтам дидам очам ховай дар хонамон, дар нимакира мондам мазору ҳайрон. рафтам дидам очам ховай дар хонамон, дар нимакира мондам мазору ҳайрон. очаи ҷон рафти зи пеши падарум, дил месӯза хун мерезаву ай ҷигарум. ҳар ғоте ки ман сӯи падар менигарум, очам рафта ай дӯсто ма пишти дарум. ҳар ғоте ки ман сӯи падар менигарум, очам рафта ай дӯсто ма пишти дарум. داری پروا نداری، به مادر شدی در غم و غصه بماری. اپا و خواهر اکا دادری زارم، این دیلکی سوختگی ما در کجامانم. اپا و خواهر دادر اکای زارم، این دیلکی سوختگی ما در کجامانم.